Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. Одамое ки моро ба хотири техника тамошо мекунад, ина марҳамат дӯстони азиз, як навори дигар полни тракторҳои фурӯшӣ заказ аз Хитой. И бародармон Даниел ном дорад, яъне ки бо нархи арзон доставка то Тоҷикистон ҳастай. Ҳама намудша ҳастай бародари азиз. Хулоса мотоблок дар кортай, мини трактор ё ин ки трактор электромобил, хулоса любой чиз дар кортай аз Хитой. Ҳами акамна метавонед муроҷиат кунед бо нархи арзон доставка то Тоҷикистон ҳастай. Хулоса навора ногузаронда то охир тамошо кунед, то ин ки аз нархи навои техника бохабар шавед. Лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. Дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. Биёед ки боротона қабул кунед. Одами боваринок мебошад, алҳамдулилло ки 10 сол таҷрибаи корӣ дорад. Аз ҷониби клиентош ягон чи шикоят шудагӣ нестай. Бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунанд. Марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. Дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза, яъне ки якумин техникаи фурӯшиямон трактори Волонг 504 астай, соли баромади 2025. Хулоса дӯстони азиз, лук, кондисионер, компрессор, 4 баллони нави пачка, хулоса трактор вапшӯ истифода бурдагӣ нестай. Заказ аз Хитой дар давоми 25 то 30 рӯза дар Тоҷикистон мерасад. Скорсош гуфтааги ки 8 та пеш, 8 та ақиб дорад. Нархи ин техника бошад 85 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳои WhatsApp дар экран метавонед заказ кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо трактори Волонг 804 ҳастай, кондитсионер, компрессор, хулоса лук, MP3 ҳамаш кор мекунад. Ягон камбудӣ надорад. Якумин одам хидат мешавад, ҳамеро ҳам мекунад шербача то Тоҷикистон салафан печ карда роиш мекунад. 2025 сол доставка то Душанбера. Нархи бошад 95 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳои WhatsApp аккаунт дӯстони азиз мондагиай барои тамос ё ин ки барои заказ кардан метавонед дар WhatsAppшон муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. бародаре ки деҳқон ҳастанд, барои боғҳошона мини трактор кофта истабуд, ина марҳамат бародари азиз, трактори мини трактор ҳастай, хулоса Юто MS 504, соли баромади 2025, нави пачка, компрессор, скорсаш гуфтааги ки 8 та пеш дорад, 8 таи дигар ақиб дорад. Состоянияш бениҳоят зурай, доставка то Душанбера ҳастай. Нархи ин мини трактор бошад 105 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳо барои тамос, барои заказ кардан метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, бе ягон камбудӣ, бе ягон мушкилӣ метавонед заказ кунед, чунки ин бародармон акаи Даниел бениҳоят шахси хубай ва одами боринок мебошад. Трактор LF 804 аст. Дӯстони азиз, 2025 сол, кондитсионер, компрессор, люк ҳам дорад. Скорсош гуфтааги ки 8 та пеш, 4 та ақиб дорад. доставка то Душанбе. Нархи бошад 100 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳое ки дӯстон дар экран мебинед, марҳамат ба ҳамин рақамҳо заказ кунед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо трактор, яъне ки мини трактор Volong 804 без кабин 2025 сол нави пачка. Скоростҳояш 8 пеш дорад ва 8 дигар ақиб дорад. Доставка то душанбера ҳастай. Нархи ин техника бошад 83000 сомониш мега. Компрессор хулоса ҳолати бениҳоят хуб. Заказ гуфтесен дӯстон аз завод аз Хитой бо нархи 83000 сомонӣ, яъне ки доставка то душанбера ҳастай. Марҳамат, дар рақамро рӯй карда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо трактори Volong 904 ҳастай. соли баромад 2025. Кондитсионер, компрессор, MP3, люк, ҳама наворотош хулоса кор мекунад. Ягон расход, ягон камбудӣ надорад. Нави пачка салафан печ кардаги то Тоҷикистона роҳитон мекунад. Скоростҳош гуфтагия ки 8 пеш 8 ақиб мебошад. 2025 сол доставка то душанбе. Нархи ин бошад 130000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат, дар рақамро рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо трактор Sito 804 ҳастай. соли баромад 2025. марҳамат бордари азиз, трактори арзон гуфтагӣ будем. Компрессор ва скоростҳош гуфтагия ки 8 пеш 8 ақиб дорад. доставка то душанбе. нархиш бошад 85000 сомониш мега. рақамҳои ватсапаш мондагия рақамҳои ватсап ва рақамҳои дастиш метавонед муроҷиат кунед. айни ҳол ин баҳодармон қарор дорад дар давлати Хитой. хулоса ҳама намуди техника, мотоблок, моторол, хулоса любой чиз дар кортай ҳамин салон банавис аз номи сомонаи мо Насим TJ салон расонед. бо хости аъло боз арзон мекунад. инак мегузарем ба ҳаштумин эълон имрӯз. дӯстони азиз, трактор LF 904 2025 сол нави пачка. кондитсионер дорад, компрессор дорад, MP3 100% кор мекунад. скоростҳояш бошад 8 пеш 4 ақиб дорад. доставка то душанбе. нархи ин техника бошад 125000 сомониш мега. дӯстони азиз, дилтон ягон чиз дур нарава, яъне ки ин баҳодармон алҳамдулилла ки одами боварнок мебошад. 1 солшин ман рекламаш кардесам. бовар ки накунед, ина марҳамат, клиентҳоро бинед ки чӣ хел қабул кардагиянд техникора. лайкҳоро бисен, раҳмат барои дастгиритон. خدا برکت های زیاد کنه. این تراکتوری برای کارگی تمام بازار قبول کردن ساعت روی کسانی که همین راسانجون دکاس کردنی بودن با دلی کن ساعت روی آدمای باوری نکرد. خداوند برکت های زیادتر کنه بازارتون. الله اکبر. اینا کجا روی سفید، اینا بچه تراکتور سپوریده، اینا با خودسندی اکرامشون برده است. مال پناهان با خدا باشه نکجا مال سلامت باشه. ва дӯстони азиз, касоне ки трактори калон гуфтагӣ буд, яъне ки боз ба қувваттар бошад, трактори Sito 1204 120 қувваи аспро дорад. 2025 сол кондитсионер, MP3, компрессор ҳама наворотош кор мекунад. скоростҳояш 12 пеш ва 12 ақиб дорад. дӯстони азиз, нархи ин бошад 120000 сомониш мега. доставка то границаи помира бурда мешавад. яъне ки дӯстони азиз, яхел технико то граница бурда мешавад, яхелош то дарони душанбера. марҳамат, метавонед дар рақамро экранда занг бизанед. дӯстони азиз, ин техникаи навбатиамон трактори Volong 804 ҳастай. соли баромадаш 2025. доставка то душанбера ҳастай. 804 2025. ягон камбудӣ надорад. хулоса 80 қувваи аспро дорад гуфтагиай.
скозҳояш 8 печ ва 8 ақиб дорад. Нархаш бошад 85 000 сомониш мегӯяд. Барои заказ, барои фармоиши техника дар рақамҳоро экран метавонед занг бизанед. خدا برکت های زیاد کنه. این تراکتور روی کارگی تمام بازار در قبول کردن ساعت روی کسانی که همین رفتنجان درخواست کردنی بودن با دلی پر ساعت روی آدمای باوری نکنن. خداوند برکت های زیادتر کنه بازارتون. الله اکبر. اینا کجا روی سفید اینا بچه تراکتور سپوریده اینا با خودسندی اکرامشون برده است. مال پناهان با خدا باشه نکجا مال سلامت.